дуруд бинандаҳои бисёр азизи телевизиони Сафина. Инак барномаи олӣ ҳаст. меҳмони хонадони шумо дар барномаи имрӯзаи мо ҳузур доранд афсари калони раёсат оид ба корҳои сиёсӣ тарбиявии Гвардияи Миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон подполковник Раҳматулло Садбарг. Бонои азиз, шуморо ба барномаи олиҳа хушомадед мегӯем. Ташаккури зиёд ки омадед, даъвати моро пазируфтед. Бону Садбарг, мо дар арафаи ҷашни бузурги умумимиллӣ 31-умин солгарди истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дорем. Пеш аз ҳама шуморо бо ин ҷашни фархонда табрик мегӯем ва ҳамчунин 3 сентябри соли 1995 маҳз бо шарофати истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва дастгирии бевоситаи пешвои муаззами миллат Гвардияи Миллӣ таъсис дода шуд. Муборак бошад ҷашни касбиятон. ин ду ҷашни бузурги умумимиллӣ гӯем ҳам хато намекунем, зеро таъсисёбии Гвардияи Миллӣ ҳам барои мардуми шарифи Тоҷикистон боиси ифтихору сарфарозист ва барои бонувон низ боиси ифтихор аст ки маҳз бо шарофати истиқлолият бонувон дар сафи қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳамчунин дар сафи Гвардияи Миллӣ қабул шуданд, шомил шуданд ва дар баробари ҷавонмардон, дар баробари мардон барои ҳимояи марзу буми ин хоки азиз Тоҷикистони биҳиштосои мо камари ҳиммат бастанд. Муборак бошад ҷашни касбиятон. Ташаккури зиёд. Албатта ин боиси ифтихори бузург аст ки имрӯз мо дар арафаи ҷашни 31-солагии истиқлолияти давлатӣ қарор дорем. Инчунин ба шарофати ин ҷашн Гвардияи Миллӣ низ 27-умин солгарди худро ки соли 1995 бо шарофат ва дастгирии президенти давлат, сарфармондаи олии қувваҳои мусаллаҳ, ки Гвардияи Миллӣ ин воҳиди таъиноти махсуси сарфармондаи олии қувваҳои мусаллаҳ мебошад, таъсис дода шуд. Ва аз ҳамон сол мо занҳо дар баробари мардҳо камари ҳиммат баста хизмат карда истодаем. Саломат бошед. Дар воқеъ гурдофаридони асри 21 гӯем хато намекунем, зеро бонуи тоҷик аз замони қадим нангу номуси ба худ хоси худро дошт. Дар баробари масъулияти бузурги модариро бар дӯш доштан, дар баробари таълиму тарбияи фарзанд, ҳамчунин ба ҳимояи марзу буми ватан низ камари ҳиммат бастан. Аз даврони қадим бонуи тоҷик далер буд, ҷасур буд, бовиқор буд ва нангу номуси хосаи худро дошт ва номуси худро ҳамеша ҳифз мекард, ҳимоя мекард. Ва муаллимаи азиз мегуфтед ки ин шабу рӯз зиёд ҳастанд шумораи бонувоне ки дар Гвардияи Миллӣ хизмат мекунанд. хизмати занҳо дар Гвардияи Миллӣ имрӯз хуб ба роҳ монда шудааст. Ҳама тарафа занҳоро дастгирӣ мекунанд. иқдоми пешгирифтаи сарвари давлатро сармашқи кори худ кардаанд. яъне ки фаъоланд. Фаъоланд. Занону бонувон бештар кадом вазифаҳоро бар дӯш доранд? занҳо дар Гвардияи Миллӣ дар бисёр вазифаҳо хизмат карда истоданд. занҳо ҳастанд дар ақибгоҳ ҳамчун ман сиёсӣ тарбиявӣ, ҳам дар вазифаҳои техникаи ҳарбӣ, ҳам дар вазифаҳои молия. Дар ҳама вазифаҳо занҳо ҳастанд. барои як нафар бону ҳамчун хизматчии ҳарбӣ фаъолият кардан дар сафи мардон хизмат мушкил нест? дилафрӯз, мушкилӣ дар ҳама соҳа ҳаст. хоҳ дар соҳаи ҳарбӣ бошад, хоҳ дар соҳаи шаҳрвандӣ бошад. лекин мо ҳаракат мекунем ки мушкилиро паси сар кунем, баробари мардҳо, дар қабати мардҳо рост истем, барои ҳимояи ватани худ, барои ҳимояи модарони худ, барои ҳимояи фарзандони худ, барои ҳимояи аҳли ҷомеа камари ҳиммат баста дар баробари мардҳо мардонавор меистем. лекин боз ҳам мардҳои мора зан гуфта ба мо ҷиддӣ қабул намекунанд? яъне не, ҷиддӣ қабул мекунанд, лекин ба қавли мардум бошад ба мо имтиёзҳо медиҳанд. ба мо имтиёзҳо медиҳанд ки шумо модар ҳастед, фарзандҳо доред, сабукӣ медиҳанд. ба мо сабукӣ вай мекунанд, пеш меоранд. дар кадом ҳолатҳо ба шумо бештар дастгирӣ мекунанд, сабукӣ медиҳанд? дар ҳама ҳолатҳо. хоҳ дар ҳолати кори ҳамарӯза бошад,
хоҳ дар ҳолати навбатдорӣ. бигзор сафи ҳамин гуна ҷавонмардон зиёд бошанд дар ҷомеаи мо дар ҳама соҳаҳо ва ҳамеша бонувонро модаронро ҳурмату иззат кунанд, эҳтиром кунанд ва боиси ифтихори мо занону бонувону модарон бошанд. чанд сол боз шумо ба ҳайси хизматчии ҳарбӣ фаъолият мекунед ва чӣ сабаб шуд ки шумо маҳз ҳамин касбро интихоб кардед? муддати 21 сол мешавад ки ман дар мақомотҳои қудрати хизмат карда истодаам. Сабаб он буд ки мисол бародари колониям ки худ корманди мақомоти милитсия буданд, хеле бо либоси низомӣ меомаданд. ман нигоҳ карда вай мекардам, фахр мекардам, мегуфтам ки кош манам калон шавам, либоси низомӣ бавар кунам. хай мана ҳамин. аз айёми наврасию ҷавонӣ ин касб дар дилатон мондааст. Да, мондааст ва то ҳол мана хизмат карда истодаем. аз касби худ розиед? бале, касби худро бисёр дӯст медоред? бале. саҳар аз хоб хеста тараддуди ба кор омадана мекунем. ҳаракат мекунем ки ба ҷобаҷогузории пагоҳи рӯзӣ дер накарда сари вақт дар ҷобаҷогузорӣ ҳозир бошем. баъд аз он ки сардор ба мо вазифагузорӣ карданд, шурӯъ мекунем ба вазифаҳое ки ба мо гузошта шудаанд. раёсат оид ба корҳои тарбиявӣ аз чанд бахш иборат аст ва вазифаи асосии шумо дар чист? раёсат оид ба корҳои сиёси тарбиявӣ бо аҳли зиё, бо кормандони вазорати фарҳанг, иттифоқи нависандагон, бо муаллимони донишгоҳи миллии ҷумҳурии Тоҷикистон, кормандони ҳифзи ҳуқуқ, бо намояндагони прокуратура, суд, мулоқотҳо, вохӯриҳо барпо мекунем. бо навдаъватшудаҳо оид ба шароитҳои хизмат бо онҳо суҳбат мекунем. аз проблемаҳои ваё бохабар мешавем. аз ҳолати рӯҳии ахлоқии онҳо бохабар мешавем. викторинаҳо гузаронем, чунки ҳолати рӯҳияшон ҳам баланд мешавад, ҳам бо якдигар хубтар шинос мешаванд. шоми саволу ҷавобҳо мегузаронем. шуъур ва идроки сарбозҳоро мефаҳмем то чӣ дараҷа дар кадом ҳолат, дар кадом сатҳ қарор дорад. ҳамчунин лаҳзаҳое мешавад ки бо падару модарои онҳо суҳбат мекунем. бигзор тариқи телефон бошад, бигзор мисол вақте хабар гирифтани фарзанди худашон мебиёянд, дар ҳамин ҳолатам бо онҳо суҳбат мекунем. ҳолатҳое мешавад ки ба модарони сарбозо миннатдорӣ баён мекунем барои фарзанди ба воя расонидааш. ҳар чанд вақт волидайн ба аёдати фарзандон меоянд? меоянд. дар мо реҷаи муайян аст ки рӯзҳои шанбе, якшанбе тибқи реҷаи рӯз падару модар метавонанд фарзандошона омада аз хизматашон бохабар бошанд, ба қисми ҳарбияшон даромада аз ҷои хизмат, аз хобгоҳҳошон. мо хонаҳои фароғатӣ дорем, синфхонаҳо дорем, китобхона рафта аз онҳо бохабар мешаванд, аз шароити хизмати фарзандошон бохабар шуда, хурсанд шуда баромада мераванд ки мо дилпур ҳастем ки фарзанди мо мисол дар гвардияи миллӣ хизмат карда истодааст, мана хел шароитҳо ҳаст, мо хурсанд гуфта баромада мераванд. сухану рафтори зан модар таъсири дигар дорад. чун шумо бо сарбозон сару кор доред, чӣ насиҳати модарона мекунед? сарбозоне ки ба сафи гвардияи миллӣ даъват мешаванд, мо онҳоро низ тарбият мекунем. албатта зан модар тарбиятгар аст, тамоми умр тарбиятгар аст, чӣ дар оила, чӣ дар ҷомеа, чӣ дар фаъолияти корӣ сарбозҳоро тарбият мекунем. лекин боз бо мурури вақт ки мисол сарбозҳо хизмати ҳарбиро адо мекунанд, мо ҳамчун модар ба назди мо омада хайрхуш мекунанд. зиқ мешавем ки мо фарзанда мисол мана 2 сол тарбият кардем. бовар кунед ҳолатҳое мешавад ки намедонам оё ашки шодӣ бошад ё ашки ҷудоӣ бошад ки ҳастанд сарбозоне ки намехоҳӣ ки аз дил онҳоро дур кунем. ҳамчун модару фарзанд алакаштед. чунки мо онҳоро тарбия мекунем, баъд ба ҳаёти мустақилона бо гусел мекунем ва ҳатман дар охир ба сарбозҳо мегӯям ки раҳмат ба модарҳое ки шуморо таваллуд кардааст, шуморо ба воя расондааст.
ки шумо дар муддати 1 сол ё 2 сол омада хизмати модар ватанро сарбаландона адо кардаед ва бо сари баланд дар назди дӯсту душманҳои худ бо сари баланд дар ҳама ҷо шумо гуфта метавонед ки мо хизмати модар ватанро таи 2 сол ба анҷом расондем. бо сарбаландона. бо сарбаландона. ташаккури зиёд. сарбозоне ки ба гвардияи миллии ҷумҳурии тоҷикистон барои адои хизмати ҳарбӣ ҷалб мешаванд, аз дигар сарбозон чӣ бартарӣ доранду кадом принсипҳои хизмати ҳарбиро ба ҷой меоранд? вазифаҳои афсарони гвардияи миллӣ бевосита дар вохӯриҳои сарфармондаи олии қувваҳои мусаллаҳ президенти ҷумҳурӣ ҷаноби олӣ эмомалӣ раҳмон иштирок мекунанд. симои зоҳирии сарбозон, хизматчиёи ҳарбӣ нақши калон дорад. интихоби сарбозон аз ҷиҳати ҳолати рӯҳияшон, аз ҷиҳати ҳолати обтоб ёфтанашон, аз ҷиҳати қаду басташон албатта ин интихоб мешавад. вале бояд симо тоҷикона бошад. симо тоҷикона бошад, қаду баст баланд бошад. талабот ҳамин гуна аст. талабот ҳамин гуна аст, бале. на танҳо дар барафрохтани парчами миллӣ иштирок мекунанд, онҳо дар қабул ва гусели меҳмонҳое ки аз хориҷи кишвар дохили кишвари мо мешаванд, меҳмонони олимақом, меҳмонони олимақоми ҷумҳурии мо мешаванд, дар унҷаям иштирок мекунанд. мо гвардиячиён дар ҳама ҳолат саҳми худро мегузорем барои қабул ва гусели меҳмонони олиқадр. яъне ҳамеша дар ҳолати омодабош қарор доред? бале, ҳамеша дар ҳолати омодабош қарор дорам. меравем ба даврони тиллоии ҳар як инсон. солҳои ҷавонии шумо чӣ гуна буданд он солҳо? чӣ хотира доред? чӣ гуфта метавонед ба мо? ҳаминро гуфта метавонам ки ман худам зодаи Душанбе ҳастам. дар Душанбе ба воя расидам. мактаби таҳсилоти умумиро дар Душанбе хатм кардам. ба донишгоҳи давлатии славянии тоҷики Русия дохил шуда, пас он ба шавҳар баромадам. соҳиби як фарзанд ҳастам ва 2 набера. беҳтарин. мегӯянд набераро бибиҳо бештар аз фарзанд дӯст медоранд. умуман бибию бобо. фарзанд дона ку, набера мағзи дона. оё ин дуруст аст? албатта, албатта. шириниҳои бачагӣ ва ёре ки мебинед, як биби гуфтагиш аллакай як давлат аст. духтар ки дорам, рости гап набераҳоро дер хабар мегирам, чунки худам хизматчии ҳарбиам, имконияти тез рафта хабар гирифтанро надорам. рӯзҳои истироҳатии худро чӣ гуна мегузаронед? рӯзҳои истироҳатӣ имконият агар фароҳам бошад, албатта рафта набераҳома хабар мегирам. меҳмон биёд, меҳмон қабул мекунем. баъзан вақт ба меҳмонӣ ҳам меравем. бештар меҳмон қабул мекунед ё ин ки баръакс ба меҳмонӣ меравед? медонанд ки мо ки хизматчии ҳарбием ҳамарӯза имконияти меҳмон қабул карданро надорем. шояд аз ҳамин сабаб бошад моро бисёртар ба меҳмонӣ даъват мекунанд. аз дӯстон чӣ гуфта метавонед? дӯстони зиёд доред? бисёртарин аз кам будани вақт, норасоии вақт. ҳамин хел мо мисол аз дӯстҳоям дур мешавем, дӯстҳоам аз моям дур мешаванд. истиқлолият ба бонуи тоҷик чӣ дод? ҳамчун бонуе ки дар даврони соҳиби истиқлолӣ кору фаъолият мекунед. истиқлолият ба зани тоҷик, ба бонуи тоҷик, ба модари тоҷик озодӣ дод. занҳои тоҷик дар ҳама соҳаҳо, чӣ дар соҳаи тиб бошад, чӣ дар соҳаи фарҳанг бошад, чӣ дар соҳаи омӯзгорӣ, чӣ дар соҳаи ҳарбӣ, дар умум дар ҳама соҳаҳо ҳозир фаъолият, озодона фаъолият карда истодаанд. рутбаи генералӣ доранд. рутбаи генералӣ доранд, бале. имкониятҳои зиёди фароҳам дода шудааст ба занҳо дар даврони истиқлолият ки манамо бечуну чаро дар баробари мардҳо фаъолият карда истодаем, хизмати ҳарбиро ба пеш бурда истодаем, новобаста ба он ки мо зан ҳастем, модар ҳастем. тоҷикистони имрӯзаро чӣ гуна мебинед? яъне васфи ватан модарро имрӯз чӣ гуна арзёбӣ мекунед шумо? тоҷикистони имрӯзаро ман гулгул шукуфон дида истодаам. тоҷикистони мо рӯз то рӯз шукуфта истодааст. биноҳои нав, хиёбонҳо гулу гулзор шуда истодаанд. махсусан агар шабона дар Душанбеи мо сайру гашт кунед, ин як
خاص. تاثیرات خاص به خود میبخشد که در حقیقت من در همین خیل کشور بهشتاسا زندگی میکنم. بله، تشکر زیاد. با اندیشه شما در روحیه وطن دوستی و خویشتن شناسی فرزند را باید چگونه تربیت کنیم که خویشتن شناس شود، وطن دوست شود؟ با اندیشه من این تربیت باید از خانه آغاز شود. اول از خانه، بعد از مکتب. ما در روحیه وطن دوستی کلان شده ایم که تا اندازه که ساعت صبح 6 سرود ملی به طریق رادیو صدا میداد، ما از جای بر میخستیم. در خانه چند فرزند بودید؟ در خانه ما 5 فرزند. برای همون من همین رو گفتنیم که تربیت، روحیه وطن پرستی، وطن دوستی، خویشتن شناسی از خانه سرچشمه میگیرد، از تربیت پدر و مادر. بعداً مکتب. سفر به بیرون از کشور داشتید و برای تکمیل اختصاص با کدام دولت ها سفر کردید؟ بله، سفرها بودند. از آن جمله اولهای سال 2020 ما فرماندهان ریاست оид به کارهای سیاسی تربیوی سفر کاری داشتیم به جمهوری قزاقستان. در کنفرانس در موضوع برابر حقوقی گندری اشتراک کردیم و با تکمیل اختصاص برگشتیم. همچون خدمتچی حربی ادای وظیفه کردن و در کسب خود صادق بودن، با کدام مدال و افتخارنامه ها سرفراز گشتید؟ بسیار هستند رحمتنامه ها، افتخارنامه ها، سپاسنامه ها. از آن جمله من علوچی میلیسیا هستم. از آن جمله مرا با مدال های 5 سالگی گواردیا ملی، 10 سالگی گواردیا ملی، 15-20 سالگی های گواردیا ملی مکافاتانیدند. با مدال جشنی 25 سالگی گواردیا ملی مکافاتانیده شدم که این باعث افتخار است که من در برابر مردها مثل خدمت کرده ایستادم. شاید که خدمت های مرا به نظر گرفته مرا با همین مدال ها، افتخارنامه ها قدردانی کردند. نمیدونم برای چی باشد که با رتبه حربی هم وای میکنند، میشناسند. ها مرا نامم نمیگیرند، یا اینکه دودرزاده هم باشد، وای باشد، چی وای باشد که پالکونیک گفته مراجعت میکنند. این برای من یک افتخار است. من فخر میکنم که مرا با همین رتبه صدا میکنند. در نزد نبیره ها چی؟ خدایم باشد پالکونیک اومده میگن، پالکونیک بیا گفته مرا خیلی وای میکنند، احترام میکنن. البته این برای من یک فخر است. با عنوانی که میخواهند کسب شما رو انتخاب کنند امروز، همچون بانو، همچون زن، همچون مادر و همچون پالکونیک، چی گفته میتوانید؟ بگذار انتخاب کنند. باید کدام خصلت ها رو دارد باشند؟ خصلت های در همه جا تربیه، معامله خوش، معامله کردن با سربازان، زیرا که پسیخولوژی هر یک نفر گوناگون است. بله. اگر همین خصلت و همین ویها رو داشته باشند، آنها با آسانی از عهده وظیفه خدمتیشان میبرایند. امروز شما را با پیراهن ملی میبینیم و برای شما بسیار زیبا و زیبنده است. خود را با لباس حربی آزاد حس میکنید یا اینکه با لباس ملی؟ میشود حالت هایی که ما با لباس حربی خانه میرویم. من بسیارتر با لباس حربی به خانه رفتنم رو فخر میکنم. بیشتر راحت هستید با لباس حربی؟ با لباس نظامی؟ با لباس نظامی من فخر از آن میکنم که مردها با احترام، با هوس لباس حربی ما را نگاه میکنن، میگن زن بین به همین رتبه رسیده است. تربیه رو دارد که استو که چرا زن خاراکتر تربیوی دارد. خاراکتر تربیوی دارد که زن میتواند لباس حربی رو بر کردن، چرا من نکنم؟ همین برای من این فخر است که من با لباس حربی، باور کنید من قنات پیدا میکنم وقتی که با لباس حربی به خانه میروم. بانوی عزیز، تمنیات شما رو میخواستیم در عرفه جشن بزرگ عمومی ملی 31مین سالگرد استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان شنیده باشیم و همچنین امروز روز عید کسبی شما، یعنی تأسیس یابی روز گواردیا ملی است. تبریکات شما رو میخواستیم شنیده باشیم. بله، لفظ درست قید کردید. اول
ба шумо ташаккур аз номи худам ба шумо ташаккур гуфтаниам ки ба ман ҳамин хел фурсат мусоид овардед ки ман дар шабакаи Сафина ҳозир бо шумо ҳамсӯҳбат ҳастам. саломат бошед. тамоми хизматчиёни ҳарбии гвардияи миллиро хоҳ зан бошанд хоҳ мард бошанд бо иди касбиашон табрику таҳният гуфта ҳаминро гуфтаниам ки ҳама вақт танашон сиҳат бошанд ба халқу ватан самимона софдилона мардонавор хизмат намоянд. муборакашон бошад иди касбиашон. инчунин мардуми тоҷикро бо ҷашни истиқлолияти давлатӣ табрику таҳният гуфта ба онҳо дар аввал саломатӣ осмони софу беғубор сулҳу субот таманно дорам. саломат бошед. ташаккури зиёд. бонуи азиз, шуморо низ ба ду ҷашни бузург ки яке аз он иди касбии шумо аст, моро бо иди касбиятон ва ҳамчунин бо 31-умин солгарди ҷашни истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон самимона табрик мегӯем. муборакатон бошад. муборакамон бошад ин ҷашни фирӯз, ҷашни фархонда. боиси ифтихору сарфарозист барои мардуми тоҷик, барои мардуми шарифи тоҷик ки имрӯз дар фазои сулҳу субот кору зиндагию фаъолият доранд. ва дар фарҷоми барнома пеш аз ҳама ба шумо саломатӣ, барору камёбиҳо дар зиндагии шахсиятон ва дар хизмати ҳарбиятон таманно мекунем. ташаккури зиёд ки даъвати моро пазируфтед омадед. муборакатон бошад. бори дигар иди касбиятон. хуш омадед. бинандаҳои азиз, инҷо расидем ба фарҷоми барномаи олиҳа. ёдовар мешавем ки меҳмони имрӯзаи барномаи мо буданд афсари калони раёсат оид ба корҳои сиёсӣ тарбиявии гвардияи миллии ҷумҳурии Тоҷикистон подполковник Раҳматулло Садбарг. хайр, бинандаҳои азизи дилу дида, то дидори оянда сеҳатманду пирӯз бошед.